духтаракои азиз, аксари мардум компания Faberlic ай маҳсулоти ботаникӣ мешиносанд. Барои чӣ? Барое ки айгиҳои табиӣ истеҳсол кардагия. Нигоҳ кунед, 98% натурални айгиҳои табиӣ ина гули хоракай беҳад дар таркибуш витаминои хубай айгиҳои табиӣ истеҳсол кардагия. Анаи шампунуш боша 94%. Духтари азиз, вақте ки мо саромона ба шампун мешӯем, ҳами гиёҳҳои табиӣ дошта боша, вақте ки мӯи сари моро мулоим хушрӯ мекунад, мисол витамин барои ҳамаи мо лозимай, чӣ дар пӯсти бадан боша, чӣ дар пӯсти рӯй боша, чӣ дар мӯи сар боша, чӣ дар нохун боша, ҳамаи мо эҳтиёҷ ба витамино дорем. Вақте ки ана ҳами шампунҳои истифода мебарем, сад накунед ки вақте ки саротонро мешӯед, кафковаш ба рӯтон мебиёяд, ба пӯсти рӯи шумо зарар намерасонад, барое ки айгиҳои табиӣ истеҳсол кардагия. Безарар. Вақте ки як ҷои дига мерен, химикати маҳшара мегирен меорен, дар саротон мисол мешакен, гаштарака ҳамун пӯсти рӯи шумо дар зарари зиёнша мерасонад. Беҳад шампунҳои ботаникӣ шампунҳои хубай. Баъзан одамон мегӯянд ки шампунҳои ботаникӣ тинукай ман намегирам. Хатои калон ана ҳамидай ки тинукай гуфта намегирад, лекин полни айгиҳои табиӣ истеҳсол кардагия.